салом тамошобинони азиз, як мавзӯи бениҳоят хубро бароятон пешкаш хоҳем кард. Шумо дар канали Like TJK қарор доред. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи 5 олими форсу тоҷик мебошад ки мо бояд ин таб олимонро дастгирӣ кунем. Зиндагиномаи ин олимонро бароятон қисса хоҳем кард. Як лайкро дареғ надониста то охир тамошо кунед ва дастгирӣ кунед. ҳолномаи Домулло Ҳикматуллои Тоҷикободӣ рӯҳоние ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба хабаргириаш ҳамеша мерафт. ҳикматуллои Тоҷикободӣ яке аз пурпайравтарин рӯҳонии сунни мазҳаби тоҷик буд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон чанд бор ҳангоми сафараш ба водии Рашт ба хабаргириаш рафта буд. шарҳи ҳоли ҳикматуллои Тоҷикободӣ. Фатҳуллоев Ҳикматулло маъруф ба Домулло Ҳикматуллои Тоҷикободӣ соли 1941 дар деҳкадаи ғилмони води Қаратегин дар хонаводаи деҳқон ба дунё омада буд. падараш деҳқони асил ва илмдӯст буд. ҳама фарзандонашро ба хондан ва донистани ахлоқи шаръӣ тарғиб менамуд. худи Домулло дар бораи оғози таълимоти динияш мегӯяд: ин фақир назди ҷаддаи худ модари модар раҳмати худо бар ӯ бод дар хурдсолӣ хондани Қуръон ва саводхонии форсиро таълим гирифта будам. 4 китоб Каримо, 5 ганҷ, Девони Ҳофиз ва дигар китобҳоро мехондам. Домулло Ҳикматулло таълими ибтидоии мазҳабиро назди бибияш, яъне назди модараш гирифтааст ва шуруъ аз соли 1952 назди донишмандони аз қабили Домулло Неъматулло, Домулло Ҷурабеки Ғармӣ, Домулло Назрӣ, Домулло Хуҷаи Кулобӣ, Домулло Шералӣ Андиҷонӣ таълим гирифтааст. Домулло Ҳикматулло илми худро назди мавлави ҳиндустони комил мегардонад ва китобҳои тафсири Ҷалолайн, тафсири Байзовӣ, Саҳиҳи Бухорӣ, Саҳиҳи Муслим, Мишкотул Масобеҳ, Мухтасарул Маонӣ, Шамсия бо шарҳи Қутбӣ ва Суламул Улумӣ ва Таҳзиб бо шарҳи Абдуллоҳи Яздӣ, Ҳикматул Айн, Қонуни Фиттиб, китоби Уқлидус, Хулосатул Ҳисоб, Унвони Албаён, Адабу Дунё ва Дин, Мақомоти Замахшарӣ, Мақомоти Ҳарирӣ, Гулистон, Бустон, Шабистон, Ахлоқи Ҷалолӣ, 4 унсул, қасоиди Фуюз ва дигар рисолаҳои илмиро аз худ мекунад. соли 1964 Домулло Ҳикматулло бо тавсияи устодаш мавлави ҳиндустонӣ ба ноҳияи Ҷомӣ меравад. То пас аз дарёфти илми зоҳир назди эшони Абдураҳмонҷон, яке аз донишмандони суфимашраби даврони шӯравӣ, аз илми ботин низ бархурдор гардид. дар ин бора Домулло Ҳикматулло мегӯяд: ҳазрати Мавлавӣ гуфта буданд ки баъд аз дарёфти улуми зоҳирӣ ба улуми маънавӣ бояд пардозӣ ва ба ҳузури саросар нур ҳазрати эшони Абдураҳмон ибни эшони Порсохоҷа рафта адаби хидмат ба ҷой орӣ. муддате ба хизмат мерафтем ва баракати суҳбат дарёфтем ва ба дуои хайр ва баракати назри покон ноил гардидем. аз таълифоти Домулло Ҳикматулло метавон асарҳои зеринро ном бурд: изохату шубҳа ан даъови ширк вал бидъа, файзи зиёрат ба ёди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам, ҳақиқати баён дар баёни ҳақиқати нуъмон, асъофул аҳноф фил хаҷҷи вал эътимор бимашрабил аслоф, пандномаи ҳазрати Мавлавӣ Муҳаммадҷон Алқорӣ алайҳи раҳматул борӣ, сайри ибрат дар аҳди гул, ҷавшани амон аз даврони шамшери буррон, ашъори Домулло Ҳикматуллои Тоҷикободӣ, ақидаи салима, шоҳасари пурмазмуни Мавлавӣ Ҳикматулло ибни Фатҳуллои Қаратегинӣ, ҷавшани амон аз даврони шамшери буррон. ин асарҳо аз яке беҳтарин офаридаҳои мазҳаби ҳанафӣ ба шумор меравад. ин рӯҳонӣ саршинос ки яке аз чеҳраҳои барҷастаи исломи суннатӣ дар Тоҷикистон эътироф мешуд, ҳамчун дар миёни раҳбарони сиёии Тоҷикистон эҳтироми махсусе дошт. аз ҷумла ӯ борҳо мардумро барои дастгирӣ аз ҳукумат ва сиёсати раисҷумҳур даъват карда буд. ӯ чанд сол пеш аз мардум хоста буд ки дар охири намозҳо дар ҳаққи президент дуогӯ бошанд. ҳамчунин Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳангоми сафарҳояш ба минтақаи Рашт ба дидани ин олими дин мерафт. Домулло Ҳикматуллои Тоҷикободиро ҳамчунин яке аз пешвоёни тариқати нақшбандия тасаввуф дар Тоҷикистон медонистанд.
با اعتراف چهره‌های معروف دینی دوملا حکمت‌الله یکی از 5 روحانی‌هایی بود که از ایشانی عبدالرحمن جان فیض‌آبادی روحانی پرنفوذ تاجیک در زمان شوروی خط ارشاد دریافته بود. در مناطق گوناگون تاجیکستان به سمت پیران طریقه نقشبندیه فعالیت می‌کردند. دوملا حکمت‌الله تاجیک‌آبادی شب 13 اپریل همین سال 2021 در پی بیماری طولانی در زادگاه 18 کده غیلمان درگذشته است. تن پرست و جاه مست و کم نگاه مسلمان امروزه را دوملا محمدالله فعالیت تدریسی و تعلیمی خویش را از سال 1992 شروع نموده شاگردان بسیاری را در جاده مذهب حنفی تربیت و به پای رسانیده است که معروفترینشان حاجی میرزای کلابی می باشد. محمدالله شریفزاد که همچون دوملا محمدالله کلابی و استاد حاجی میرزا نیز شناخته می شود در منبع از سرچشمه‌های دوملا محمدالله نیز یاد شده است. 13 مارت سال 1968 در محله رودکی شهر کلاب ولایت ختلان در عائله روحانی و ایشان به دنیا آمده است. پدر دوملا محمدالله کشور محمد شریف معروف به دوملا محمد شریف می باشد. دوملا محمدالله تعلیم دینی را در نزد ایشان میرزا عبدالقادر لنگری آموخته. طریقت نقشبندی تصوف را از ایشانی عزیزجان آموخته است. دوملا محمدالله سال 1975 به مکتب تحصیلات عمومی رقم 1 چکلوی شهر کلاب رفته آن را سال 1985 به بهای خوب و اعلی ختم نموده. سال 1986 دوملا محمدالله در صف قواهای مسلح اتحاد شوروی در دعوت شده در جمهوری شوروی آذربایجان در قسم حربی مدافعه ضد هوایی PVO ادای خدمت نموده. سال 1987 برای خوب انجام دادن یک عملیات آموزشی حربی در شهر استرخان یک ماه مرخص شده. سال 1988 با رتبه سرژانت خدمت عسکری را به انجام رسانیده است. دوملا محمدالله تعلیم ابتدایی دینی مذهبی را چون عنعنه از سال 1979 که در صنف 4 مکتب تحصیلات عمومی می‌خواند در نزد پدرش گرفته است. او در نزد پدرش کتاب‌های قاعده بغدادی 71 و 4 کتاب را یاد گرفته است. سال 1985 به نزد مقسومی صدرالدین که در کلخوز شتلو حاضره سفرعلی ظریفو اقامت میکرد رفته کتاب‌های فرض عین 4 کتاب مبدأ القرائت فقه کیدانی مختصر الوقایه و کتاب حج مجمع اللطایف و دیوان حافظ را آموخته است. مقسومی صدرالدین تابستان سال 1985 دوملا محمدالله را نزد دوملا توکل هویتی که در ناحیه بختر شهر قرغانتپه زندگی میکرد آورده است. دوملا محمدالله در خانه دوملا توکل اقامت میکرد. مختصر الوقایه را از کتاب حج تا به آخر به اتمام رسانیده است. این چونین تجوید قرآن کریم و صرف و نحو عربی را نیز تعلیم گرفته است. بعدی از خدمت حربی برگشتنش دوملا محمدالله به نزد دوملا توکل هویتی شاگرد مولوی هندوستانی دوملا شریف فتح‌آبادی ریگری دوملا حکمت‌الله تاجیک‌آبادی و ایشانی عبدالرحمن جان رفته با آموزش خود ادامه داده است و کتاب‌های شرح الوقایه مشکات شریف مشکات المصابیح و هدایه شریف را از خود نموده است. دوملا توکل در یکی از مصاحبه‌هایش با مؤلف این سطرها در مورد شاگردش دوملا محمدالله گفت که دوملا محمدالله بسیار یک طالب فعال و در آموختن علم و حدیث بود. بعدا دوملا محمدالله به نزد دوملا ادریس هویتی مورد ایشان عبدالرحمن جان به ناحیه کویبش حاضر عبدالرحمن جامی رفته کتاب‌های کافیه شرح مولا گلستان و بستان سعدی دیوان بدیل را آموخته است. هنگامی در نزد دانشمندان مذهبی تعلیم گرفتنش دوملا محمدالله با زیارت دیگر دانشمندان ارشدی وقتی تاجیک رفته از دانش آنها نیز بهره گرفته است. سال 1992 در مرکز شهر دوشنبه جنگ شهروندی سر زده در شهر کلاب سیلی کلان میآید. از این رو دوملا ادریس تمام شاگردانش از جمله دوملا محمدالله را مرخص می نماید تا به زادگاهش برگردد. دوملا محمدالله به شهر کلاب برگشته تقریبا در سالهای 1995-1996 به نزد دوملای خولمراد رفته مدت 2-3 سال کتاب‌های تفسیر جلالین هدایه و فرایض را از بر کرده است. اینچنین دوملا محمدالله در شهر دوشنبه در نزد دوملا سعیدبک کتاب‌های اصولی
шошӣ ва нурул яқинро низ таълим гирифтааст. соли 2003 домло маҳмадло ба ҷои домло абдулмуъмин дар масҷиди имомбухории шаҳри кӯло муваққатан имомхатиб таъин гаштааст ва то охири соли 2010 ҳамчун имомхатиби масҷиди мазкур фаъолият намудааст. домло маҳмадло дар тӯли ҳаёт 4 маротиба солҳои 1998, 1999, 2004 ва 2009 адои ҳаҷи фарзӣ намудааст. домло маҳмадло дар тӯли фаъолияти имомхатибӣ ва анҷоми мавъизаҳояш дар минбар ҳудудан 130 мавъиза намуда, ки сабт шуда ба самъи дигарон расонидаанд. домло маҳмадло оиладор, соҳиби 6 фарзанд, 5 писару 1 духтар мебошад. در بدن داری اگر سوزی حیات، هست معراج مسلمان در صلات. ور نداری خونی گرمن در بدن، سجده تو نیست جز رسمی کهن. шайх пурдил номи пураш муҳаммад солеҳи пурдил мебошад. соли таваллудаш 1963 дар шаҳри бандарабоси эрон дар канори соҳили халиҷи форс ба дунё омадааст. шайх пурдил дар шаҳри бандарабос дар синфи сеюми мактаби миёна таҳсил мекард, ки падараш як дӯстӣ дошт бо номи шайх муҳаммади зиёӣ раҳматуллоҳи алайҳ ва ин шайх аз рӯи дӯстӣ бо падари шайх пурдилро роҳнамоӣ мекунад, ки шайх пурдил як номбардори ислом шавад ва пурдилро ба шаҳри Мадинаи Мунаввара равон мекунад, ки дар он донишгоҳи исломии Мадина таҳсил кунад. ин донишгоҳ барои фарзандони ҷаҳони ислом кушода шуда буд. ин донишгоҳ тавассути уламои бузурги ҷаҳони ислом аз ҷумла имом абулҳасани нагавӣ, ки яке аз бунёдгузорони ин донишгоҳ буд, ва шайх пурдилро ба назди худашон садо карданд. шайх муҳаммади зиёӣ бо падари пурдил як маслиҳате карданд ва падари пурдил ба шайх муҳаммади зиёӣ гуфтанд: ин писари маро ҳар чиз зудтар равон кунед то дарс гирад. ва шайх муҳаммад ба падари пурдил ҷавоб дод: каме сабр кун то ин мактабашро ба анҷом расонад ва ҳам каме бузург шавад. падари пурдил гуфт: на, писари ман тоқат надорад. ҳар чиз зудтар тавонед равон кунед ба шаҳри пайғамбар, яъне Мадинаи Мунаввара. ва ҳуҷҷатҳои пурдилро равон карданд ба Мадинаи Мунаввара. баъд аз 2 сол хабар доданд ба пурдил, ки қабул шудӣ ва ба дуои падару модар ва дӯстӣ бо уламои ислом ба шаҳри Мадина сафар карданд. шайх пурдил аз сабабе ки забони арабиро намедонист 2 сол забони арабиро хонданд ва диплому лисонсро гирифтанд дар донишкадаи шариат. хулас ҳамагӣ шайх пурдил 9 сол дар шаҳри Мадинаи Мунаввара таҳсил карданд дар донишгоҳи исломӣ ва 2 соли дигар дар донишгоҳи исломии исломободи покистон таҳсил карданд. шайх пурдил ҳамагӣ 11 солро дар донишгоҳи исломӣ аз пай илм гузарониданд то ба ин рӯзҳо расанд. баъд аз 2 соли таҳсил дар донишгоҳи исломӣ шаҳри исломободи покистон ба Эрон бармегардад ва оҳиста оҳиста даъват ба сӯи исломро сар мекунад. аз панду насиҳатҳои эшон қариб тамоми мардуми дунё баҳраманд шудаанд. эшонро дар бисёри давлатҳое ки мардумаш мусалмон ҳаст даъват мекунанд ва аз илми эшон як баҳрае мегиранд. эшон ҳамчунин соли 2009 ба тоҷикистон ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд ва дар барномаҳои телевизионӣ ҳам баромад карданд. ҳамчунин эшон ба шаҳри Кӯлоб ба зиёрати ҳоҷи Мирзо ва дигар олимони Кӯлобзамин омаданд. дар тоҷикистон шояд касе набошад ки шайх пурдилро нашиносад ва аз илмаш баҳра нагирифта бошад. эшон яке аз олимони бо қуввати ислом ҳастанд. худованд сафи ин хел олимонро зиёд гардонад ва мо мардум аз илмашон бо худ баҳра гирем. омин. нуриддинҷон қаҳоров, яъне эшони нуриддинҷон, яке аз маъруфтарин рӯҳониёни тоҷикистон мебошад. бародари ҳоҷи акбар тураҷонзода. соли таваллудаш 20 марти соли 1953 мебошад. дар деҳаи туркободи шаҳри ваҳдат дар хонадони ҳазрати эшони тураҷон раҳимаҳуллоҳ ба дунё омадааст. нуриддинҷон аз овони кӯдакӣ шавқу раҳбати зиёд ба илмомӯзӣ дошт, ки падари бузургвораш ҳазрати эшони тураҷон раҳимаҳуллоҳ ӯро ба назди бобояш домло абдусамади ромитӣ гузошт. дар назди эшон аксари қуръонро ҳифз намуда улуми аввалинро аз ӯ гирифт. эшон ҳанӯз аз айёми кӯдакӣ бо овози хушу форами худ муҳаббати қуръонро дар синаи дӯстдоронаш дучанд гардонида буд.
сипас илми фиқҳро дар назди домло мирзо тоҳири ромитӣ омӯхт. баъд аз ин барои омӯхтани илми тафсиру ҳадис, таъриху абад, сарфу наҳв, усули мантиқ ва мирос ба назди ҳоҷи домулло муҳаммадҷони ҳиндустонӣ рафт ва ба муддати 10 сол заҳмати шогирдӣ кашид то ин улумро аз худ кард. эшон аз ҷумлаи шогирдони мумтоз ва ангушшумори мавлавӣ буд, ки ҳанӯз дар айёми ҷавонӣ унвони донишмандӣ ва фақиҳиро дар миёни аҳли илми кишвар касб кардааст. ӯ соли 1970 мактаби миёнаи умумӣ рақами 9 шаҳрро ба баҳои хубу аъло хатм карда ва таълиму тадрис ва ваъзу иршоди мардуми азизи кишвар шуғл варзида соли 1976 оиладор шуд ва соҳиби 12 фарзанд шудааст. аз соли 1992 то соли 1998 дар кишвари ҷумҳурии Қазоқистон муҳоҷир буданд ва аз ин ҷост ки садҳо шогирди лоиқу сазовор барои пешрафти дини Худо ва ҷомеа тақдим кардааст. эшон дорои ахлоқи ҳамида ва бузурги инсонианд, ниҳоят ғайюру шуҷоъ ва босабру хоксоранд. ӯ аз ҷумлаи донишмандонест ки аввалин шуда дар масъалаи доғируд ва тавассути минбар ва маросимҳо овози хешро баланд кардааст. эшон дар минбару маросимҳо мисли ҳазрати Умар, яъне умарона, дар муқобили душманони ислом истода дифоъ аз муқаддасоти ислом ва мардуми мусалмони музлим менамояд. инчунин эшон ба ҳайси як воизи ширинсухан ва ҳақгӯй, ки дар гуфтани сухани ҳақ аз касе эҳсоси хавфу хатар намекунад, дар миёни хосу ом шӯҳрат касб кардааст. ҳоҷи мирзо, яъне номи пурра Ибронов Мирзо Мурод Давлатович, соли таваллудаш 22 сентябри соли 1967, сокини шаҳри Кулоби, Тоҷикистон мебошад. рӯҳонӣ воизи шинохтаи тоҷик, ширкаткунандаи рафъи хисороти садамаи нерӯҳои барқи атомӣ Чернобил дар соли 1986-1987 мебошад ва имомхатиби масҷиди ҷомеи маҳаллаи ҳилоли аҳмари шаҳри Кулоб дар соли 2000 то соли 2010 буд. зиндагиномаи ҳоҷи мирзо. Ибронов Мирзо Мурод Давлатович 22 сентябри соли 1967 дар маҳаллаи Кӯҳдоман, кӯчаи бо номи Ҳилоли Аҳмар, шаҳри Куло, вилояти Хатлон дар оилаи хизматчӣ ба дунё омадааст. падари ҳоҷи мирзо ҳоҷи Давлат ном дошта. аз байни дигар фарзандонаш 6 духтару 3 писар танҳо ҳоҷи мирзо роҳи илмро ихтиёр менамояд ва дар ҷодаи воизи яке аз шинохтаҳои барҷастаи ҷумҳурӣ мегардад. силсила шаҷарономаи насабӣ. ӯ аз ҷониби падар ба Думло Ҳикматуллои Ришдарози Кушиёнӣ, сари хосори вилояти Хатлон ва аз ҷониби модар ба ишонҳои Бешмуллои Ховалинг мерасад. оиладор, соҳиби 4 фарзанд мебошад. таҳсилоти ҳоҷи мирзо. ҳоҷи мирзо соли 1974 дар синни 7-солагиаш ба мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 шаҳри Кулоб қадам гузошта, соли 1984 таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи умумиро дар ҳамон мактаб ба анҷом мерасонад. ӯ пас аз хатми мактаби миёна аз соли 1984 то соли 1985 ба муддати 1 сол дар омӯзишгоҳи муҳосиби шаҳри Кулоб таҳсил мекунад. хизмати ҳарбии ҳоҷи мирзо. ҳоҷи мирзо аз соли 1985 то соли 1986 ба муҳлати 1 сол дар шаҳри Киеви, Украина, дар сафи қувваҳои мусаллаҳи собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ хизмат карда. 26 апрели соли 1986 вақте дар нерӯгоҳи барқи атомӣ Чернобил садама рух медиҳад, ӯ низ дар қатори зиёда аз 600 000 нафар барои рафъи хисорот ва зарарҳои таркиш ба он ҷо интиқол дода мешавад. дар он минтақа 1 соли дигар, яъне то соли 1987 ба замони анҷоми муҳлати хизмати ҳарбияш адои хизмат мекунад. фаъолияти кории ҳоҷи мирзо. ҳоҷи мирзо аз соли 1987 ба зодгоҳаш баргашта, худи ҳамон сол дар корхонаи хӯроквории умумии шаҳри Кулоб дар вазифаи ҳисобчӣ ба кор медорад. инчунин дар боғи ботаникӣ бо номи Тилло Бобоев ва корхонаи гулпарварии шаҳри Кулоб ба муддати гуногун кор кардааст.
таҳсилоти динӣ ҳоҷӣ мирзо. ҳоҷӣ мирзо таҳсилоти диниро аз соли 1980 то соли 1985 бо роҳнамоии модараш Саъбагул Ибронова дар назди рӯҳонӣ шинохта Сомеъ Одиназодаи Хатлонӣ маъруф бо Домулло Шарифи Кулобӣ ва фарзандонаш ки дар ҳамсоягии онҳо зиндагӣ мекарданд оғоз кардааст. ҳоҷӣ мирзо дар ин 5 сола китобҳои таҷвид, Гулистону Бустони Саъдӣ, Куллиёти Ҳофиз, Осори Бедил, 4 китоб, Фарзи Айн ва дигар китобҳои мазҳабие ки хондани онҳо байни рӯҳониён роиҷ буд, аз бар кардааст. инчунин баъд аз он ҳама муносибатҳои ҳасана ва шогирдонаи ҳоҷӣ мирзо бо Домулло Шарифи Кулобӣ то замони вафоти устодаш дар соли 1996 мустаҳкам боқӣ мондааст. аз соли 1990 то соли 1995 бо тавсияи устодаш Домулло Шарифи Кулобӣ ба назди Домулло Маҳмадуллои Кулобӣ рафта аз илми ҳадис китобҳои Риёз Солиҳин, Саҳеҳи Бухорӣ, ҳадиси усурӣ, шарҳи 40 ҳадис, аз илми фиқҳ китобҳои Мухтасар Улвиқоя, Шарҳ Улвиқоя ва Ҳидояи Шариф, аз илми ақида китобҳои Фиқҳи Акбар, Ақидаи Мулло Ҷалол ва Ақидаи Насафӣ, аз адабиёт асарҳои Саъдӣ, Шерозӣ, Бустон ва Гулистон, аз фанни забони арабӣ китоби Мабдаъул Қироат ва Сарфу Наҳви забони арабиро омӯхтааст. ҳоҷӣ мирзо соли 1995 ба Ҷумҳурии Исломии Покистон рафта таҳсилоташро дар донишгоҳи Байналмилалии Исломии Исломободи Покистон то соли 2000 такмил медиҳад. баъд аз он ба зодгоҳаш баргашта дубора барои муколамаи дарсҳо назди устодаш Домулло Муҳаммадулло меравад. фаъолияти динии ҳоҷӣ мирзо. ҳоҷӣ мирзо аз соли 2000 то соли 2010 ба муддати наздик ба 10 сол дар масҷиди ҷомеи маҳаллаи Ҳилоли Аҳмари шаҳри Кӯлоб имомхатиб шуда кор мекард ва даврони шукуфои илм ва шӯҳратёр шуданаш низ аз минбари ҳамин масҷид оғоз шудааст. ҳоҷӣ мирзо дар ин муддат тавонист бо мавъизаҳояш болои ҷавонони ин минтақа таъсир гузорад ва ҳамчунин мардуми зиёдеро бо худ ҷалб кунад. яке аз сабабҳои тез маъруф шудани ҳоҷӣ мирзо ин буд ки дар рафъи мавъизаҳояш бо суолҳои мардум самимона посух мегуфт. ҳоҷӣ мирзо дар расонаҳо. ҳоҷӣ мирзо яке аз чеҳраҳои тобноктарини матбуоти даври тоҷик ва бурунмарзӣ буда аз ҷониби ҳафтаномаҳои ватанӣ чандин маротиба воиз рӯҳонии сол эълон гаштааст. масалан ҳафтаномаи нигоҳ. ҳоҷӣ мирзоро соли 2010 рӯҳонии сол ва соли 2011 рӯҳонии пешсаф эълон кардааст. соли 2008 дар рейтинги амри маъруф аз байни 7 воизи шинохта ҷои дуввум ва дар рейтинги амри маъруфи соли 2009 аз байни 10 воизи маъруф ба ҳоҷӣ мирзо ҷои якумро сазовор додааст. ахиран ҳафтаномаи нигоҳ соли 2015 чеҳраҳои соли 2014-ро зери унвони чеҳраҳои сол аз Наврӯз то Наврӯз нашр намуд ки ҳоҷӣ мирзо рӯҳонии сол интихоб гардид. ҳафтаномаи дигари ватании миллат бошад. ҳоҷӣ мирзоро соли 2008 воизи сол эълон кардааст ва соли 2009 ҳафтаномаи озодагон ҳоҷӣ мирзоро қаҳрамони матбуот ба қалам додааст. дар сафҳаи чеҳраи сол дар СССР ҳоҷӣ мирзоро низ ҳамчун чеҳраи соли ҳафтаномаи СССР оварда шуда, инчунин дар сафҳаи мо ва дӯстони мо акси ҳоҷӣ мирзоро низ дар баробари дигар шахсиятҳои шинохтаи тоҷик ҷой додааст. сомонаи радиои озодӣ 9 апрели соли 2012 мақолае бо унвони 100 шахси таърихӣ аз амри Олимхон то Бозор Собир нашр намуд ки ҳоҷӣ мирзоро дар рӯйхати шахсони дар ҷои 67 қарор додааст. сомонаи дигари интернетӣ www.toptj.com бо нашри як мақола бо унвони топ-20 кто они сами влиятельные люди в Таҷикистана ҳоҷӣ мирзоро ҳамчун намоянда аз рӯҳониёни тоҷик дар баробари
саид мукаррам абдуқодирзода ва домло ҳикматуллои тоҷикободӣ дар феҳристи шахсиятҳои маъруфи тоҷикистон ворид намудааст. шумо дар канали лайк ТЖК қарор доред. Ин буд мавзӯи имрӯзаи мо. Тамошобинони гиромӣ, ҳатман дар видеои мо лайк монда дар канали мо обуна шед ва видеоҳои нав ба нави моро интизор бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва алиҳи ва салам бифиристед то аз шафоаташ бенасиб намонед.